дуруд ба ҳама. дар табиати мо растаниву ҳайвонҳои гуногун зиёданд. рангорангии онҳо одамонро ба тааҷҷуб меоранд, лекин ба мавҷудияти баъзе ҳайвонҳо ҳеҷ боварӣ намеояд. ҳангоми дидани расми онҳо шумо танҳо як савол медиҳед: ин чӣ аст? ҳоло мо 5 ҳайвонҳои аз ҳама аҷоибтарини дунёро пешкаши шумо мегардонем. рафтем. аксолотл. дар сари ӯ шохчаҳои гулобӣ месабзанд, ки дар асл ғалсама мебошанд. ин ҳайвони обӣ байни олимон барои қобилияти регенератсия доштанаш қадр дорад. яъне агар аксолотл аз дасту пой ё ягон қисми баданаш маҳрум гардад, қисми нав мебарорад, ҳатто қисми нави мағзи сар ё сутунмӯҳра. ин ҳайвонро дар хона нигоҳ кардан мумкин аст, зеро вай ин қадар ҳам калон нест. дарозиаш ҳамагӣ 30 сантиметр мебошад. ба одамон ғалсамаи ба зеб ва чеҳраи доим хандаи ӯ хеле писанд меояд. моҳӣ қатра. ин моҳӣ ҳеҷ вақт дар озмуни зебоӣ байни моҳиҳо ғолиб намеояд, зеро афти ӯ муқаррарӣ ва ботамкин нест. пулакчаи моҳӣ ҳам тамоман надорад. ӯ ба бозичаи лизун монанд аст, бозичае ки мо дар хурдӣ бозӣ мекардем, лекин сабаби чунин намуд доштанаш маълум аст. ҳама гап дар ҷои зисти ӯ. моҳӣ қатра дар қаъри уқёнус дар чуқурии 1 километр зиндагӣ мекунад. дар чунин чуқурӣ фишори сатҳи ором нисбат ба камобӣ 80 маротиба сахттар аст. аз ҳамин сабаб барои зинда мондан ӯ маҷбур шудааст ки инкишофи тадриҷӣ кунад. моҳӣ қатра устуғон надорад. бадани ӯ аз моддаи гелмонанд иборат аст, ки зиҷии он аз зиҷии об камтар аст. ин имконият медиҳад ки ӯ бе ягон мушкилӣ дар об шино кунад. харгӯши ангорӣ. пеш аз дидани расми ин ҳайвони аҷоиб шумо фикр мекунед: хай ягон харгӯши оддӣ будагист. аммо ин харгӯш ба пахтақанд монанд аст. пашми он то 80 сантиметр дароз мешавад ва дар истеҳсолот арзиши баланд дорад. аз ин пашм рӯй мол, дастпӯшак, ҷӯроб ва либоси так истеҳсол мекунанд. ин намуди харгӯшро ҳамарӯза нигоҳубин кардан лозим аст, зеро пашми он тез печ мезанад. барои ҳамин беҳтараш онро маҳз барои пашмаш нигоҳубин кунед, на чун ҳайвони хонагӣ. қурбоқаи ҳиндии арғувонӣ яке аз қадимтарин намояндаи ҳайвоноти обиву хокӣ мебошад, ки 100 миллион сол пеш пайдо шудааст. намуди ин қурбоқа бисёр аҷоиб аст нисбат ба қурбоқаҳое ки мо ҳамавақт мебинем. аввалин чизе ки ба назар мерасад ин каллаи майдае ки ба танаш номувофиқ ва бинии нӯктизи сафедаш. ӯро дар ҳиндустон дар қисати ғарбӣ вохӯрдан мумкин аст. қисми зиёди ҳаёти худро ӯ зери замин дар лонаҳое ки дар чуқурӣ аз 1 то 3 метр ҷойгиранд мегузаронад. азбаски ин қурбоқа ҳамавақт зери замин аст, ӯро танҳо соли 2003 кашф карданд. моҳӣ муш. моҳии муш моҳии обӣ буда ба зарб монанд аст, барои ҳамин чунин ном дорад. ӯро бо лабҳои сурхаш мешиносанд. ин моҳӣ дар соҳили Коста-Рика ва дар ҷазираи Галапагос дар чуқурӣ аз 200 то 500 метр зиндагӣ мекунад ва метавонад то 35 сантиметр шавад. аҷибаш он аст, ки ин моҳии муш тамоман шино карда наметавонад. ӯ дар рӯи замини зери об роҳ мегардад. гоҳ-гоҳ ҳаракат мекунад ки рӯи об шинокунон барояд, аммо ҳаракатҳояш чунон хандаовар мебароянд, ки вай гӯё ки шарм дошта боз ба қаър бар мегардад. хӯрокаш буғумпойҳо, майгӯ ва моҳиҳои майда мебошанд. дар аквариум ин гуна моҳиро нигоҳубин кардан мумкин аст, аммо хеле душвор. якумаш ин моҳии чуқури обӣ аст ва равшаниро дӯст намедорад. чароғ бояд ҳамавақт хомӯштар карда шуда бошад. дуюмаш ин моҳии ваҳшӣ аст ва агар дар аквариум боз моҳиҳои дигар дошта бошед, онҳо зери хатар мемонанд. баъзе олимон дар он фикр ҳастанд, ки бо лабҳои сурх нарҳо моддаҳоро ба худ ҷалб мекунанд, лекин ин назария исбот нашудааст. ба фикри ман моҳии муш помадаи аълосифатро истифода мебарад. барои ҳамин лабҳояш як умр ранги худро гум намекунад. раҳмат ки то охир тамошо кардед. лайк гузоред, ба шабакаи дуруд обуна шавед. боз кадом ҳайвонот ба фикри шумо аҷоиб аст? дар комментария нависед. бо шумо будам ман, Эминов Умед. То боздид.